ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш ташкилоти ACA муҳорибаи се варзигари машҳури тоҷикро расман эълон карданд. Фаридун Одилов, Давлатманд Чӯпонов ва Абдулҳамид Давлатов. худи ҳозир дар ҳамин навор лайк гузорен. Мо боша барои муҳими мард дар Москва турнири ACA 153 баргузор мегардад ва чанд дақиқа пеш ташкилоти ACA муҳорибаи се варзигари тоҷикро расман эълон карданд. Ва биён оғоз мекунем аз муҳорибаи Давлатманд Чӯпонов. Давлатманд Чӯпонов бо рекорди 11-3 зидди варзигари бразилӣ Карлос Аугусто бо рекорди 21-5 муҳориба дар вазни 66 кг, яъне ним сабук баргузор мегардад. Чӣ гуна ки медонем дӯстон, худи Давлатманд Чӯпонов ба Аугусто визов дода буд ва Аугусто визови ӯро қабул кард. Акнун чӣ гуна ки мебинем, ин муҳориба барои ташкилот ҳам шавқовар аст ва онҳо ин муҳорибаро ташкил карданд. Мегузарем ба дуюм муҳориба. Ин муҳорибаи Абдулҳамид Давлатов бо рекорди 7-3 зидди варзигари рус Элхан Мусаев бо рекорди 9-1. ин муҳориба бошад дӯстон дар вазни ним вазн, яъне 93 кг баргузор мегардад. Ногуфта намона ки чанд рӯз пеш Абдулҳамид Давлатов бо ташкилоти ACA шартнома баста буд ва акнун чӣ хеле ки мебинем моҳи мард ӯ аллакай баромад хоҳад кард. Акнун дӯстон мегзарем ба муҳорибаи Фаридун Одилов. чӣ гуна ки медонем, Фаридун Одилов дебюти хеле зебо гузаронд дар ташкилоти ACA ва баъди ғалаба аз роҳбарои ташкилот хоҳиш кард ки ӯро ба гран-при роҳ диҳанд, то ин ки ӯ низ дар ин гран-при иштирок кунад. Ва акнун чӣ гуна ки мебинем дӯстон, ташкилоти ACA ин корро карданд. Акнун Фаридун Одилов бо рекорди 15-2 дар як чорфинали гран-при ACA дар вазни миёна, бо диққат бошед дӯстон, дар вазни 84 кг зидди варзигари рус Виталий Немчинов бо рекорди 13-3 вомехӯрад. Ва чӣ гуна ки фаҳмидем дӯстон, ташкилоти ACA ба Фаридун Одилов имконият доданд ки дар гран-при ACA барои $1 миллион ва камарбанд иштирок кунад ва ӯ дар вазни миёна, яъне 84 кг баромад мекунад. бояд гуфт ки аввалин муҳорибаи худро Фаридун Одилов дар ташкилоти ACA дар вазни 93 кг, яъне ним вазнин гузаронид. боз такрор мекунем дӯстон ки ҳар се ин муҳорибаҳо рӯзи 9 март дар Москва дар турнири ACA 153 баргузор мегардад. айни замон Фаридун Одилов 7 ғалабаи пайдарҳам дорад, а рақиби ӯ Виталий Немчинов боша 1 ғалабаи пайдарҳам. ҳатман дӯстон дар навор лайк монен, варзигарони тоҷик моро дар комментария дастгирӣ кунен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.